ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. мавзӯи имрӯзаи мо ин доғи рӯз аст, чизе ки имрӯз тамоми мардуми рӯи ҷаҳонро ба ташвиш андохта ва зарари худро қариб ки ба ҳама соҳаҳои рӯи олам расонид. мутаассифона боз инсонҳое пайдо мешаванд ки инро ба фоидаи худ истифода мекунанд. масалан, нафароне ки чиптаи ҳавопаймо харида буданд, аз ҳисоби онҳо дар Русия дар як рӯз тахминан аз 2 то 2500 доллар ситониданд. чӣ гуна? видеои имрӯзаи мо маҳз ҳамин мавзӯъро дар бар мегирад ва шуморо аз якчанд схемаи нави инҳо огаҳ месозад, то ба доми фиреби инҳо нағалтед. аз ҳамин рӯ дар як ҷойи роҳат нишинед, видеоро то охир тамошо кунед, видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед, дар имо низ поделиться кунед, то ҳама огаҳ шаванд. моро то охир ҳамроҳӣ кунед. Samsung A01 ин телефон ҳамин сол баромад. Samsung A51 бубинед ки 4 то камераш, дизайни ин моделашро камтар дигар хел кардааст ва камтар тунук ҳам ҳаст. яке аз телефонҳои беҳтарин Honor 9X мебошад. панорамни экран ва камераш 48 мегапиксел аст ки хело суратҳои аҷоиб мегирад. дӯстон нигоҳ кунед чӣ хел видвижной камера дорад. хуб, мегузарем ба телефони Samsung A30s. ва чӣ хеле ки шумо медонед, ширкати мо аз 90% аз дигар ҷоҳо арзонтар аст ва хубии дигараш дар он аст ки шумо бо мо сару кор доред. баъзе бачаҳои мо аз русҳо мехаранд ва фиреб мехӯранд, ба ҳеҷ ҷо муроҷиат кардан наметавонанд. вақте ки аз мо мехаред, ягон проблем шуд, мо бе ягон мушкил онро ҳал мекунем ва дар давоми ҳамин 10 моҳ ягон клиенти мо аз мо норозӣ нест, ҳама аз мо розӣ аст ва шумо ҳам ҳатман розӣ мешавед. хеле ҳамаи мо огаҳ ҳастем, ҳамаи давлатҳои рӯи ҷаҳон барои паҳн нагаштани ин вирус сарҳадҳои худро маҳкам карданд ва парвозҳоро бошадманд карданд. компания Аэрофлот ба муштарионаш эълон кард ки эҳтиёт бошанд, чунки рӯйхати он нафароне ки аз компания Аэрофлот билет харида буданд, намедонам чӣ гуна бошад, мошенникҳо ба даст оварданд. мошенникҳо ба одамоне ки билет харида буданд занг мезаданд ва мегуфтанд ки рейсҳо атмен нашуд ва мо маблағи шуморо ба куҷо гузаронем. агар вақте ки онҳо рақами картаи худро медоданд, мегуфтанд ки барои подтвердид кардан, яъне иҷозат дод ба мо, яъне код лозим аст. баъд онҳо аз номи ҳамон компания ба онҳо смс равон мекарданд. вақте ки муштари он кодро ба онҳо мегуфт, яъне маблағи онҳо аз карта ситонда мешуд. онҳо ҳамин тариқ дар як рӯз аз 2 то 2500 долларро аз ин муштариён ситониданд. дӯстони азиз, онҳо боз рӯйхати якчанд компанияи дигарро низ ба даст оварданд. аз ҳамин рӯ бо эҳтиёт бошед. дониста бошед ки коргари компания ҳеҷ гоҳ аз шумо парол намепурсад. дар ҳамин ҳафтаи охир ҳодисаҳое рух додааст ки тавассути зангҳои телефонӣ хабарҳои даҳшатнокро гуфта мардумро метарсонанд, ки гӯё онҳо бо одамоне ки гирифтори бемории COVID-19 ҳастанд дар алоқа шудаанд. барои он ки ҳоло бисёр ҷойҳои ҷамъиятӣ кушодаасту мардум озодона рафтор доранд, боз мегӯянд ки шумо бояд ба сайти мо даромада худро ба қайд гузоред, то ин ки ҳангоми зарурат пайдо карда тавонем. агар рафту дар сайти онҳо маълумотҳои худро нависед, ҳамаи инро факсӣ риоят карда мегиранду аз номи шумо тариқи интернет ҳар хел чизҳои манъшударо харидорӣ карданашон мумкин аст, ё ҳангоми дохил шудан ба сайташон эҳтимоли аз даст рафтани пулҳои шумо дар назар аст. дӯстони азиз, дар чунин ҳолатҳо ба таҳлука афтодан лозим нест. агар рафту ҳақиқатан ба шумо чунин ҳолат рух диҳад, бе ягон зангзанӣ ёрии таъҷилӣ омада худаш шуморо гирифта мебарад. диққат! ғоратгарон низ аз ин ҳолати ногувор истифода карда бо маскаи духтурӣ ва либосҳои сафед баъзе хонаҳои баландошонаро дар зери назорат гирифта дар як вақти муайян меоянд бо мақсади дезинфексия кардани хонаи шумо. ҳамаро ба берун мебаронанд ва ором хонаро ғорат карда мераванд. касоне ки дар ин хона меистанд, тавассути баллончаҳои газӣ онҳоро ҳам беҳуш карда кори худро анҷом дода мераванд. дар Русия дар ҳамин ҳафтаи охир ба ин монанд якчанд ҳодисаҳо ба қайд гирифта шуд. рафту шумо ҳам каме шубҳа кардед
дар ҳол мегӯянд ки дар ошиёнаи шумо нафареро ки гирифтори вирус аст ба қайд гирифта шуд ва моро зарур аст ки хонаи шуморо дезинфексия кунем. дар чунин ҳолатҳо беҳтараш онҳоро ба хона роҳ надиҳед, аз онҳо ҳуҷҷат пурсед, ба рақами корхонаашон занг занед ва рақами онҳоро ҳатман аз интернет тафтиш карда бинед. боз як роҳи дигар, пас аз он ки созмони ҷаҳонии тандурустӣ оиди коронавирус дар ҷаҳон хабар дод, фиребгарон яъне мошенникҳо схемаи нави ғоратгариро сохтанд. онҳо аз номи созмони ҷаҳонии тандурустӣ равон кардани ҳазорҳо смс тариқи электронӣ почта, рақамҳои телефон ва сайтҳои иҷтимоӣ оғоз карданд. одатан ин смс бо ссилка меояд. мавзӯи ин смсҳо гӯё огаҳ кардан аз роҳҳои бехатарии вирус. бо пахш кардани ин ссилка мошенникҳо тамоми данни шуморо мегиранд. ин чӣ маъно дорад? онҳо маблағи карта ё телефонро бемонеа соҳиб мешаванд. агар дар айни ҳол дар инҳо маблағ пайдо нашуд, лекин телефон бо вирус боқӣ мемонад, оянда кай вақте ки маблағ мегузоред, ҳатман аз суръатҳисоби шумо ситонида мешавад. ба ин почтаҳо нағз аҳамият диҳед ки смсҳо асосан тариқи ин почтаҳо зиёдтар меоянд. тавсияи ман ин ки махсусан дар ин шабу рӯзҳо бо чунин смсҳо оиди коронавирус боэҳтиёт бошед. смсҳои ношиносро накушед, беҳтараш зуд онҳоро удалит кунед. инчунин дар телефон ва компютерҳо антивирусҳои хуб насб карда монед. боз ҳаст смсҳои хатарноки дигар. аз номи бонкҳои умумиҷаҳонӣ ё дохилӣ хоҳиш мекунанд ки то саҳми худро муқобили ин вирус гузоред. барои боз ҳам зиёдтар боварро ба даст овардан навистанд ки шояд як саҳми кӯчаки шумо барои аз байн бурдани ин вирус кӯмак кунад. хатарнокии ин схема дар он аст ки барои гузарондани маблағ шумо картаи худро дар он ҷо менависед. мошенникҳо бошанд, рақами картаи шуморо копироват карда мегиранд ва баъдан боқимондаи пули картаи шуморо бе иҷозати шумо ҳар вақте лозим шуд меситонанд. роҳи дигар, дар сайтҳои интернетӣ тест барои муайян кардани вирус баромадааст ки нархаш тахминан 3,5-4 ҳазор рубл меистад. ин ҳам кори ғоратгарони интернет аст. чаро? ҳоло барои муайян кардани ин вирус махсусан ҷойҳои бепул таъсис дода шудааст. маслиҳат ҳамин ки ҳеҷ гоҳ ба чунин тестҳо бовар накунед ва онҳоро харидорӣ ҳам накунед. хуб дӯстони азиз, ин буд якчанд маълумоте ки ҷамъ намуда шуморо огаҳ сохтам. дуо мекунем ки дар зиндагӣ ҳамеша хушбахт ва саломат бошед, ҳеҷ гоҳ рӯи бемориро набинед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр. якум оғоз мекунем аз телефони 2020 Samsung A01. ин телефон ҳамин сол баромад дар соли 2020. биёед акнун кушода мебинем ки ин телефон чӣ функсияи хуб доштааст. экран 5,7 дюйма, двойная основная камера. ду камера дар қафаш дошта 13 мегапиксел, камераи пеш 5 мегапиксел ва семиядерни протсессор, яъне протсессори Snapdragon 439. ин протсессор дар ин нарх арзанда аст. як бартери дигар доштааст ки бистри заряд поддерживат мекардааст. памяташ 16 гигабайт. хубии дигараш дар он ки ду симкарта ва ҳам карта памят монда мешавад. ҳоло мекушем ба шумо дар бораи ин телефони нав A51 маълумот медиҳем. корпуси телефон аз пластик, экран супер AMOLED, диагонал бошад 6,5 дюйма Full HD+. Процессораш Exynos 9611. процессораш аз процессори A50 он қадар батареи калон ҳам надорад, танҳо 4 камераро поддерживат мекунад. фронтали камера 32 мегапиксел, круглый базе будааст, полный экран, яъне дар камтарак пасти экран ҷойгир аст. 5000 мАч барои падарка беҳтарин телефон аст. пеш аз соли нав мо дигар наёфтем ки фурӯшем, ҳамаро мардум харидан. ин Redmi 8A ҳаст. Redmi 8A-ро бисёрҳо бо Redmi 8 путат мекунанд. ин аз ин фарқ дорад. инаш якто камера, инаш дуто камера дорад. хуб биёед мегузарем ба модели нисбатан арзонтар ки нархашро шумо дар экран дида истодаед. хуб мекушоем. дӯстони азиз, дар бораи ин модел кӯтоҳ маълумот метиҳам. хари 4G, батареяш 2200 мАч. хубияш дар он ки батарея аз ҳама хубаш отпечатки палец доштааст. протсессораш 4ядерни,
камераи асосияш 8 мегапиксел, камераи фронтални пеш бошад 5 мегапиксел ва 2 симкарта мебарад. агар телефон харидани бошед ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед, заказ кунед. телефонҳо ба тамоми стансияи метрои Москва тариқи курьер бепул равон карда мешаванд. ба дигар шаҳру вилояту посёлкаи Федератсияи Россия бошад тариқи почтаи Россия равона мегардад. инчунин доставка то шаҳри Душанбе ҳам дорем. марҳамат, занг занед.